ассалому алайкум. имрӯз 7 ноябри 2023 мо қарор дорем торговый центр Южный Воротова. аз 7 то 10 бор қабул мекунем. рӯзи 10 худохат раҳакӣ, 10 ноябр худохат раҳакӣ. қабули бор 7, 8, 9, 10. рӯзи 10 худохат раҳакӣ. виходи номери 13 ба мошин, виходи номери 13. канали мо дар ютуб, канали мо фикри шумо, дар хизмати шумо. билетҳои арзон, авиакасса, убои ҳусейн ба муроҷиат кунед. нархҳои арзон, дастрас. мани мошини мо мошини канали фикри шумо, дар хизмати шумо. город Москва, торговый центр Южные Ворота. виходи 23 напротив аш, пешеходный переход ба хат боргирӣ сар шуд. боргирӣ 7 ноябр 2023 боргирӣ сар кардем. рӯзи 10 раҳакӣ худоха ани балонто. Tojikiston, To'jikiston.